донишкадаи фарҳанг ва санъати Тоҷикистон. имрӯз дар ин толор на кадом дастаи ҳунарии овозхонон, балки рӯҳониён ҷамъ омаданд. бо шумули сархатибу имомхатибон ин ҷо ҳудуди 400 нафар ба курси бозомӯзӣ ё такмили ихтисос фаро гирифта шуданд. ҳадаф аз баргузории ин курсҳо ҳамин аст, ки бо дар назар дошти он ки масалан ходимони дин донишҳои динӣ доранд, бояд аз донишҳои замонавии муосир ҳам бархурдор бошанд. хеле гуфтем ки онҳо ҳамарӯза бо ҷомеа дар иртибот ҳастанд ва ин дар ҳаёти дар фаъолияти онҳо мусоидати худро хоҳад расонид. рӯҳониёне ки аз шаҳру навоҳии мухталифи кишвар ба ин ҷо омаданд, мегӯянд онҳо роҳҳои пешгирӣ аз исрофкориву хурофотпарастиро низ омӯхтаанд. тибқи нақша ва чорабиние ки кумитаи дин танзими анъана ва ҷашну маросим ташкил карда, мо ходимони дин чандин мавзӯъ ва масъалаҳоеро имрӯз аз худ кардем, ки дар оянда метавонем ки дар ин масъалаҳо дар вохӯриҳо, дар намозҳои ҷумъа ва дар ғайри намози ҷумъа бо мардум вақте ки вохӯриҳо мекунем, бо мардум суҳбат дошта бошем. аз он масъалаҳое ки бисёр муҳим аст ва нигароникунанда аст имрӯз, албатта ки шомилшавии фарзандои мо ба ҳар ҳизбу ҳаракатҳои ифротию террористӣ аст. баъзе коршиносон ташкили чунин курсҳои бозомӯзиро барои пешгирӣ аз шомилшавии ҷавонон ё дигар мушкилоти ҷойдошта чандон муассир намеҳисобанд. дар як толор 400 ходими дина ҷамъ кардан ва дар пеши онҳо як лексия хондан, албатта кори на он қадар дуруст аст. ва фикри ман бояд ки бо ходимони дин мо бояд ки як ба як, яъне ки бо гурӯҳҳои хурд семинар таҷрибаомӯзӣ кунем. ба омӯзиш ҷалб намудани рӯҳониёни кишвар дар ҳолест ки дар гузашта нигарониҳо аз маҳдуд сохтани ҳуқуқҳои онҳо борҳо садо додааст. боздошти имомхатибон аз сӯи мақомоти қудратӣ бо иттиҳоми ҳамкорӣ бо созмонҳои мамнӯъ низ борҳо расонаӣ шудааст.